як ҷавони душанбе барои ҷашни зодрӯзи ҳамсараш аз салюд истифода бурда оромии сокинонро халалдор намудааст. мақомоти милитсияи пойтахт ӯ ва ҳамаслаконашро боздошт ва ба ҳабс гирифтанд. бино ба иттилои раисати вазорати корҳои дохилӣ, дар шаҳри душанбе 3 нафар ҷавон барои даст доштан дар истифодаи оташфавора яъне салют, ки садои баланду гӯшхароши он боиси халалдор гардидани оромии шаҳрвандон гардидааст, дастгир карда шуданд. муайян гардидааст, ки Бобоев Алишер Шокирович соли таваллудаш 1993, истиқоматкунандаи ноҳияи Сино, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров 27 сентябри соли ҷорӣ бо мақсади таҷлили зодрӯзи ҳамсараш дар саҳни бинои истиқоматии кӯчаи Бобоҷон Ғафуров 33/1 ноҳияи Сино як адад оташфавораи пуриқтидорро ба кор андохтааст. дар натиҷаи оташафрӯзӣ маводи пиротехникии оташфавора 2 маротиба таркидааст. ин ҳолат дар вақти шабона шаҳрвандонро ба таҳлука оварда оромии ҷамъиятӣ ва тартиботи сокинони минтақаро халалдор намудааст. нисбат ба Алишер Бобоев парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ҳамзамон 2 нафар рафиқони номбурда шаҳрвандон Саидов Шарофиддин Абдулҳамидович соли таваллудаш 1990, истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат ва Диловари Саид санаи таваллудаш 1991, истиқоматкунандаи ноҳияи Фирдавсии маҳаллаи Гулбутта, ки барои дастраснамоии маводи пиротехникӣ ба ӯ кӯмак расонидаанд, дастгир карда шуданд. дар асоси қарори суд нисбати ҳар кадоми ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабонарӯзӣ татбиқ карда шудааст.